ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз барои шумо папленои дубайски 150 сомон буданд. ҳозир распродажа шидагиянд. нархи амиё 85 сомонӣ. ина марҳамат бибинед, гилои новинка. шумо метавонед ки занг бизанед, мо шумода ҳама вақт доставка дорем. шумо аввалш то охири видео тамошо кунед, битонед лайк монед. ҳамин чизое ки шумо дидестен гилои чиян новинкан, баъд сангшон оригинали вентилятор меган. ина марҳамат бибинед, як бор ман пеш шуморо нишон метавам. чаре ки шумо медонед ҳозир бозорда санги пластмас буромадагиай. кадои мегӯянд арзонай, бозорда арзонай, ё арзон нестан. 85 сомонӣ. нархш ё 150 сомон буданд. полина ина ҳозир 85 сомон. кадоми харидора бинависанд нарха дига вақте ки шумо комментария менависен, дар WhatsApp менависен ҳами чанд сума, ина бифаҳмен, тамошо кунед то ахира нарх ҳама чанд бор гап мезанам, бо пайдо мешавад одамое ки мегам ин нархи ҳами чандай. нархи нами 85 сомон оптови 5 та бигири, агар дона бигири 100 сомон. дона 100 сомон ай. вентилятор сангш вентилятор қоидави задагиай. нархш 85 сомон. ай 5 та зиёд бигири. дона 100 сомон. марҳамат бинед, паплени дубайски тоза якм сол. сангош оригинал ай. ина марҳамат бибинед, чизое ки шумо дидестен 100% оригинал дубайски паплен тозаш якм сорташ. сангош оригинал ай. ина марҳамат бинед, чӣ пластмас нестай. мо чизое ки сангое ки пластмасан хеле намезанем, чиба ки амо клиентои мо сангои пластмаса нағз намебинанд. баъд санги пластмас арзонай. чиқе бисёр менависен ки дар бозор арзонай. арзон бирен санги пластмас бигирен. ё санги пластмас нестанд. якм сорт сангои сваровски тоза, сангои хамелеон қатӣ. ин распродаж шидага як 50 намуд материал. ина марҳамат бинед, кадомида маъқулай. шумо метавонед ки фақат скриншот кунед, партоед. марҳамат. фақат шумо тестар кунед ки ҳамин чизое ки шумо дидестен ё тамом шиданаш мумкин аст. бисёртон камтар дер мекунед. барои ҳамо аз шумо эҳтиромона хоҳиш мешавад ки вақте ки видео биромад, шумо хушвақт нигаҳ кунед. сразу заказотона бикунед. инаи гилиш гили компютерай. ранги гили чӣ боряд, не ки компютерниш мегам. ина марҳамат бибинед, 100%. чизое ки дидестен 100% сангшон оригинали якм сорт. материалои хубанд, дубайски якм сорт. ма чизи дим сорт вообще савдо намекунем. ҳамиам распродаж шидагиай 85 сомонӣ. агар 5 дона бигиред, хеле агар шумо гирифтанӣ бошед, мисол 4 дона, 3 дона, ӯ хеле чизо нархш 100 сомон. марҳамат бибинед, ҳамаки 50 дона амҷа распродаж шидагӣ. марҳамат. гилошонам гилои аҷибутай, гилои хадавояй. ина марҳамат бинед, кадомида ки маъқул мешавад. санги хамелеон қатияй 85 сомонӣ. марҳамат бинед, шумо чизои маъқултона скриншот мекунед, фақат мепартоед. тамом. касе ки дар канал обуна шидаги нест, марҳамат обуна шавад. битонед якта лайк монед, чиба ки ба ёру шиносотонам ҳамин видео боло бирова паҳн шавад. боқӣ сарбаланду обод бошед. видеоҳои ояндаи морам тамошо кунед. худо ҳофиз.